ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар метиҳад шуморо бо муҳимтарин самтҳои фаъолияти милитсия, ошкору пешгирии ҷиноят ва ҳуқуқ вайронкуниҳои содиршуда шинос менамояд. ҳамзамон чорабиниҳои ташкил намудаи милитсияро инъикос хоҳем кард. моро пайгирӣ кунед то ин ки аз вазъи криминогении минтақа воқиф гардед. дар саҳифаи аввали барнома ба шарҳи муфассали се ҳолати наша ҷаллобӣ таваҷҷӯҳ намоед ки дар 2 ҳафтаи охир дастоварди милитсияи суғд мебошад. кормандони оперативии шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд дар 2 ҳолат бо мусодираи зиёда аз 23 килограмм мухаддароти намуди ҳашиш ва шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Старавшан як ҳолати нашаҷаллобиро бо мусодираи воситаи нашадори намуди кристалл дар ҳаҷми 2 килои 600 грамм ошкор намуда ҳадафи нопоки гурӯҳҳои нашаҷаллобиро барҳам заданд. хати ҷуғрофии ҳаракатҳои нашаҷаллобӣ аз ҳудуди ноҳияҳои назди сарҳадии вилояти Хатлон оғоз ёфта ба вилояти суғд ва минбаъд ба давлатҳои хориҷа тӯл мекашад. бо мақсади ҳифзи саломатии аҳолӣ аз гардиши ғайриқонунии воситаҳои нашадор ки таҳдиди воқеии он дар таҷрибаи ҳаётӣ исбот шудааст, мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд дар ҳафтаи гузашта ба натиҷаҳои назарраси оперативии хизматӣ ноил гашта қасди нашаҷаллобии се гурӯҳи созмонёфтаи трансмиллиро барҳам зад. дар ҳолати аввали ҷиноятӣ кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ се узви шабакаи трансмиллии нашаҷаллобӣ шаҳрвандон Ярмухаммедов Бахтиёр Темирович, соли таваллудаш 1980, истиқоматкунандаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе Ҳомидов Маҳмадсолеҳ Ғозиевич, соли таваллудаш 1971, сокини шаҳри Исфара ва ҳаммаслаки хориҷии онҳо Шаҳрванд Баротов Ботирҷон Мамад Алиевич, соли таваллудаш 1989, истиқоматкунандаи шаҳри Бекобод вилояти Тошкенти Ҷумҳурии Ӯзбекистонро бо гумони нигоҳдорӣ ва паҳну фурӯши воситаи нашадор зимни кӯшишҳои навбатии интиқоли 15 килои 920 грамм мухаддароти намуди ҳашиш боздошт карданд. дар идомаи санҷишҳои оперативии кофтуковӣ ва аз назаргузаронии манзили иstiqоматии дастгиршуда Бахтиёр Ярмухаммедов боз 1 килои 95 грамм ҳашиш дарёфту мусодира карда шуд ки вазни умумии воситаҳои нашадор 17 килои 15 граммро ташкил медиҳад. як шиносум буд, телефон кардам, авай гуфтам хали када метони. Ки ва шиносум? Номаш Бобоҷон, шаҳрванди Афғонистон. баъд вай хай акс партов интернет кади. Ки партов акс? ҳам Бобоҷон. гуфт равида ҳамҷа гиред. Кадом номер воситаи нашадор? Гашиш. Чӣ миқдор? 16 кило. минбаъд барои интиқол додан киҳоро ҷалб намудед? бо ҳамроҳи шумо киҳо қарор доштанд? моиш ки ҳама як акаи солеҳ ҳаст, ҳама вай шофири нағз боваринок мо ака телефон кардем, гуфтем бё ака қадимо хуҷанд равем. гумонбаршудаҳо Ярмухаммедов, Ҳомидов ва Баротов иқрор шуданд ки ҳар кадоме дидаву дониста пайроҳаи ҷиноятии нашаҷаллобиро интихоб ва бо мақсади расидан ба ҳадафҳои нопоки ҷиноятӣ уҳдадорӣ ё вазифаеро иҷро кардааст. Моя задача отсюда взять, в Узбекистан перевести и все. Каким путем? Через вагон. Я вагон там поставлю, а сам официально через границу прохожу, а там заберу и по локации поставлю, а иқрор там свои отправить возьмет. У вас есть доступ к депо Узбекистана? Я раньше в железной дороге 10 лет работал. фаъолияти гурӯҳи нашаҷаллоб аз ноҳияҳои назди сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Афғонистон оғоз ёфта, хати ҷуғрофии он минбаъд аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба минтақаи суғд, аниқтараш ноҳияи Ҷаббор Расулов баъдан ба ҷумҳурии Ӯзбекистон мерасад. бо гирифтани ахбороти оперативии милитсияи суғд қасди навбатиро пайгирӣ ва дар ҳолати идорашавандаи оперативӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти деҳмои ноҳияи Ҷаббор Расулов 2 нафар гумонбаршуда Ёрмухаммедов ва Ҳомидовро ғофилгир карда аз нақлиёти таҳти идораи онҳо қарор дошта 16 баста воситаи нашадори нигаҳдоришаванда дарёфт карда шуд. дар идома шахси ин миқдор мухаддаротро ба ҷумҳурии ҳамсоя интиқолдиҳанда Ботирҷон Баротов боздошт мешавад. аз рӯи ҳодисаи мазкур нисбати гумонбаршудагон Ярмухаммедов Бахтиёр Темирович ва Ҳамидов Маҳмадсолеҳ Ғозиевич бо моддаи 200 қисми 4 банди д кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва нисбати шаҳрвандони ҷумҳурии Ӯзбекистон Баротов Ботирҷон Мамадалиевич бо моддаҳои 32 қисми 3, 200 қисми 3 бандҳои ВГ ва 32 қисми 3, 289 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, ҷиҳати муайян намудани сарчашма ва дигар шарикони ҷинояти мазкур чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ идома дорад.
аз рӯи фарзияҳои оперативӣ шабакаи трансмиллии нашаҷалобӣ чанд муддатест ки ба ҳамин гуна муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашадор машғул аст. дар ҳолати дигар кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсат дар натиҷаи чорабинҳои марҳилавии оперативӣ ду чеҳраи гардишдиҳандаи воситаи нашадор шаҳрвандон Шамсов Ҷамшед Ҳасанович соли таваллудаш 1980 ва Ҳисайнов Дилшод Рустамович соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандагони шаҳри Кӯлобро бо ҷурми нашаҷалобӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе боздошт намуда, аз онҳо ба миқдори 5 килою 730 грамм мухаддароти намуди ҳашиш мусодира карданд. در حیات همین گروه چی وظیفه داشته شما؟ من که هم قدر گرفتم همین ماشین همون مردک همین آدم گرفته بود ماشینش در گرفتم چیزاش خودش گرفت در ماشین ماند ماشین نماند ما گرفتیم چی کردیم آردین دادیم چی مقصد خطی همین کار رو مشغول شده شما؟ خیلی پول فایده بود بیاریم گفتیم тавре дар ҷараёни коркардҳои оперативӣ ошкор шуд гумонбаршудаҳо Шамсов ва Ҳисайнов аз нафароне мебошанд ки воситаи нашадори бо роҳи қочоқ ба даст овардаро аз вилояти Хатлон ба минтақаи Суғд интиқол медоданд. вақте маълумоти мазкур дастраси милитсияи Суғд гашт, ҳаракатҳои ҷиноятии гумонбарон таҳти назорати оперативӣ қарор гирифт ки натиҷааш дастгирӣ шудани гумонбаршудаҳо ва мусодираи воситаи нашадор дар ҳаҷми наздик 6 килограмм гардид. дастоварди дигари оперативӣ дар самти пешгирӣ аз муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадорро кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан дар натиҷаи фаъолияти бобарори оперативии ҷустуҷӯӣ ноил гаштанд. аз гурӯҳи се нафараи нашаҷалобӣ шаҳрвандон Пустиев Рамазон Матҳакимович соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи ноҳияи Сино, Салимов Низомҷон Ҳалимҷонович соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи ноҳияи Фархор ва Тошев Хушнуд Маҳадвафоевич соли таваллудаш 1984 сокини ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷаббор Расулов дар ҳаҷми 2 килои 600 грамм мухаддароти психотропии намуди метамфетамин ё воситаи нашадори синтетикии кристалл мусодира шудааст. ман худам дар ноҳияи Фархор зиндагӣ мекардам. ба мард афғон шинос будам, овард ба ноҳияро овард монд, ман инҷо гирифтам ба کدام نمودی گوشتای نشد؟ кристалл. ман занг задам пролетар Ҷаббор Расулов, гуфт бигӣ биёраш. гирифтам овардам додамаш. در حیات گروه شما چی وظیفه داشتید؟ шафёр бор овардем ба он ҷое ки гуфтагии Рамазон боро мондем. муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор аз ноҳияи Фархор оғоз ёфта, минбаъд барои интиқол додан ба хориҷи кишвар ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳамчун минтақаи транзитии қочоқ бояд истифода мешуд. иттифоқи се нафара ҳамчун дастраснamo, нигоҳдоранда ва интиқолдиҳанда мавқеъ дошта, дар рафти чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ милитсияи шаҳри Истаравшан нагузошт нақшаи нашаҷалобии онҳо амалӣ шавад ва ҳар се узви як гурӯҳ имрӯз дар курсии айбдорӣ нишаста барои муайянсозии дигар аъзоёни гурӯҳ чорабиниҳои тафтишотию оперативӣ идома дорад. در حیات گروه وظیفه شما از چی عبارت بود؟ خریدار با فروشنده روبرو کردن. برای وضع همین خدمترسانی چی درآمد میدیدید شما؟ مرا مبلغ میدادن. аз рӯи ҳар се ҳолати муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. бори дигар ёдрас менамоем ки мақомоти корҳои дохилӣ яке аз субъектҳои муборизабаранда бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир маҳсуб ёфта намегузорад ки саломатии ҷомеаро хатар таҳдид намояд. дар шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар асоси муроҷиати ҷавбдидаҳо мардумфиребӣ Муроҷон Холматов сокини ҷамоати деҳоти унҷии ноҳия ошкор ва нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ваъдаи таҳияи раводид ба давлати хориҷӣ шеваи тақаллубкориҳост ки 11 нафар аз ҳаракатҳои гумонбаршуда фиреб хӯрдааст. аризаҳои даъвогии шаҳрвандон ба шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбати Холматов Муроҷон Наимбоевич соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар хусуси барқарор кардани зарари молумулкӣ сабаб шуд ки нисбати номбурда тибқи талаботи моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. ин нафар роҳи мардумфиребиро ба он мақсад ихтиёр кардааст ки маблағи пулӣ ба даст оварда ба бозиҳои саргармкунандаи бурднок дар марказҳои букмекерӣ сарф намояд. гумонбаршуда Муроҷон Холматов аз оғози соли равон бо рӯи фиреб ба боварии 11 нафар сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров даромада бо баҳонаи тайёр карда додани раводид ба Ҷумҳурии Корея аз $1500 то $2000 гирифта тавре болотар ишора намудем ба манфиати дилхушии худ сарф кардааст.
دو مراتبه کره رفتم آمدم. همین دویم مراتبه 31 ژانویه آمدم. یک جورم زنگ زد گفت که همین ویزه که به طوری کردی دویم دفعه به وقت رفتم اوندی که یعنی من یک کده میتیمی همون شناست به گفت مایلش یک پرسم من کده میتی هم گفتم. بعد یک هفته زنگ زدم گفتم بیا $1800 ته نه 23000 سوم ته من ویزیت کده میتی هم گفتم. خیلی مایلی مقصد خاطر هم پول طلب کردید شما حرکت برای آماده کردن ویزا یا برای منفعت خودتون صرف کردید؟ برای منفعت خودم. خب بعد چی شد؟ سانی گفت مایلی گفتم 3000 سوم ته گفتم زاگرام پاسپورت ته گفتم من کده میتی هم. خیلی بعد یک 15 روز 20 روزش با یک جوره من کده میتی گفت خیلی مایلی گفتم $1800 پول داد. سانی همین کدی بعد یک ماه با یک آدم و گفتم اکا همین بخیر ویزا تیار که میتیم بخیر $1800 میشدگم مایلی گفت $1800 آورد داد. با وعده سفر به دولت خارجی از جانب خولماتوف نفران باور کردند که او را میشناسند زیرا نمبرده دو مرتبه به جمهوری کره مهاجرت کرده است. مبودهای در پرونده جنایتی جمع‌آوری شده از آن گواهی میدهند که گمانبر شده مروجان خولماتوف نوبسته از گرفتن مبلغ پولی به منفعت جبریده‌ها کاری را انجام نداده است و قصدانه تا بازداشت گردیدن از جانب میلیسیا حرکت‌های مردم فریبیش را ادامه میدهد. $1000 ته گفت بعد کریه رفتم موندگیشی میتی $1000 دیگه یک ماه به ویزی براده میتی هم گفت. سونی تلفن که فهمیدیم که فرداش به بچه مشینی بوده است. тақаллубкориҳои қасдона гумонбар шуда муроҷон холматовро ҷониби маҳбасхона овард. нафарони аз ҳаракатҳои ҷиноятӣ номбурда зарар дида метавонанд ба мақомоти милитсияи ноҳияи бобоҷон ғафуров ё телефони боварӣ дар экраннамудор муроҷиат намоянд. тавре огаҳӣ доред мақомоти корҳои дохилӣ чанд муддатест ки коргузорӣ барои пешгирӣ аз ҳолатҳои машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугариро ба роҳ мондааст. дар ин бахши барнома аз фаъолияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳристон маълумот хоҳем дод ки дар 6 моҳи соли равон 11 ҳолати машғул шудан ба фолбиниро ошкор ва нисбати хуб вайронкунандагон таъсиррасонии ҳуқуқӣ татбиқ намуд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳристон давоми 6 моҳи соли 2024 фаъолияти ғайриқонунӣ машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ 11 нафар сокини ҳамин минтақаро ошкор намуда бо дастрасии талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протокол тартиб доданд. аз хондани дуо, додани тумору таштоб, оби дам, пешгӯии тақдиру кушоиши кор, табобат бо усулҳои ғайримуқаррарӣ то бахткушоӣ ва дигар амалҳо вобаста ба муносибатҳои оиладорӣ дар кирдори ҳуқуқвайронкунандагон дида мешавад. ин нишондиҳанда натиҷаи фаъолият дар самти дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ дар самти пешгирӣ аз хурофотпарастӣ ва мардумфиребии афроди истифодабарандаи гумроҳии сокинон дар вобастагӣ ба эътиқоди динӣ мебошад. масалан шаҳрвандон мавлонқулова гулчеҳра бердиқуловна соли таваллудаш 1972, урунова зулула тоҳировна соли таваллудаш 1981, маҳкамов облоқул аброрович соли таваллудаш 1953 ва рӯзибоева нисо бутаевна соли таваллудаш 1967 истиқоматкунандагони ноҳияи шаҳристон ҳангоми дар хонаи истиқоматиашон ба дуохониву фолбинӣ ва табобатҳои бо ном халқӣ хислати хурофотпарастона машғул шудан муайяну боздошт ва ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб шуданд. اساسا بچه گریانچه میاد طفله گریانچه میبیان پگروزی مادرشون بعضی کلانتارم بیاد ترسی مفتن بیاد бахткушоӣ ҳам мебионастон بختشون بعضی میبیاد بختشون بعضی میبیاد بعضی گریان میلترم بچه گریانچه میاد بسیار таъсиррасонӣ ба сарнавишт, пешгӯии тақдир, кушоиши кор, ҳифзу ҳимоя аз чашми бад, баровардани тарсу ваҳм ва ҳасуду кина аз ҷисми инсон бо роҳи дуохонӣ ё истифода аз ашёҳои табииву ғайритабиӣ услуби фаъолияти ғайриқонунии қуввайронкунандагон мебошад, ки бар ивази маблағи пулӣ анҷом дода мешуд.
баҳонаи асосии машғулшавандагони фолбинӣ ва сеҳру соҳирӣ гӯё меросӣ будани касб ё баъди беморӣ пайдо шудани қобилият мебошад, дар ҳоле ки худи онҳо ба кӯмаку ёрмандӣ эҳтиёҷ доранд, аҳолиро қабул ва хизматрасонӣ менамоянд. бовар накарданист ки ашёи маҳсули дасти инсон тақдиру сарнавишти ӯро дигар созад, ё ин ки бо навозиши доира ва замзамаи дуоҳои номафҳум химчазаниҳо ба ҷисм саломатии инсон, барқарор ё хушбахтии оилавиро соҳиб шавад. ин гуфтаҳо мутаассифона ҳолати воқеии ҳуқуқ вайронкуниҳои ошкор гардида аз ҷониби милитсияи ноҳияи шаҳристон мебошад. ба таъкиди милитсия, то он даме ки шаҳрвандон куркурона аз хизматрасониҳои фолбину мушкилкушо истифода мебаранд, аз байн бурдани ин зуҳуроти номатлуб номумкин боқӣ мемонад. мавзӯи дигар, мақомоти суд ва милитсия дар якҷоягӣ ҷиҳати таъсир расонидан ба маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон судҳои сайёр ташкил намуда истоданд. гузориши навбатӣ аз ҷараёни судҳои сайёр дар шаҳри хуҷанд вобаста ба талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак маълумот медиҳад. баррасии ошкорои парвандаҳои маъмурӣ бо ташкили суди сайёр имконият медиҳад ки маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон баланд бардошта шавад, бахусус маводҳои маъмурӣ дар самти қонунҳои миллӣ дар бораи ҷашну маросимҳо ва масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак. имрӯзҳо мақомоти милитсияи вилоятии Суғд дар ҳамбастагӣ бо мақомоти суди шаҳру ноҳияҳои вилоят ин самти фаъолиятро бо иштироки доираи васеъи шаҳрвандон ҳадафмандона истифода бурда меъёрҳои қонунгузориро мефаҳмонанд. чанде пеш бо тартиби мазкур ҷиҳати риояи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак дар муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд суди сайёр гузаронида шуд. дар маҷлисгоҳҳои Мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2, донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ва коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд муҳокимаҳои ошкорои маводҳои маъмурӣ дар самти бетаваҷҷуҳӣ ба раванди таълиму тарбия, ҳуқуқ ва ӯҳдадории падару модар ва шахсони онҳоро ивазкунанда дар назди кӯдак ва дигар ҳолатҳои риоя нагаштани қонунро судяҳо баррасӣ карда барои қонуншиканӣ ҷазои маъмурӣ таъин намуданд. фарзанди шумо ба муассисаи таълимӣ бе лавозимоти таълимӣ ҳозир шудан хел. қонун муайян кардагӣ ки падару модар ӯҳда доранд барои фарзанд сару либоси мактабӣ лавозимоти таълимӣ таъмин намоянд. ҳамин хел худатона гунаҳгор ҳисоб мекунед, минбаъд назоратона сахттар кунед аз болои фарзанд. суд ба шумо низ ҷазо таъин мекунад дар намуди ҷарима 216 сомон ба фоидаи давлат. маводҳое аз ҷониби судяҳо баррасӣ гардида асосан оиди иштирок накардани хонандагон ба дарсҳо, дарсшикании давомнок, бе лавозимоти хониш ба дарс омадан, риоя накардани либоси ягонаи мактабӣ, ҳангоми дарс бо худ овардани телефони мобилӣ, дермонӣ ва дигар ҳолатҳоро дар бар мегирифт ки дар сурати таъсиррасонӣ аз ҷониби волидайн ислоҳпазир мебошанд. ҳолатҳои мазкур зимни санҷиш ва фаъолияти ситоди кории Вазорати корҳои дохилӣ дар муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд ошкор карда шуданд. дар ҷараёни мурофиаҳои сайёри судӣ намояндагони мақомоти корҳои дохилӣ ва судяҳо мазмуну моҳияти қонунгузорӣ ва ҷанбаҳои ҳуқуқӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб гаштанд барои риоя накардани талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдакро шарҳ дода, оқибати оддитарин ин гуна бемасъулиятиро ки метавонад ба ояндаи фарзанд ва камолоти дурусти он таъсир гузорад, фаҳмониданд. роҳбарияти раёсати Вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд бо сокинони шаҳри Конибодом вохӯрӣ гузаронид. ҳадафи мулоқот ба маълумоти шаҳрвандон расонидани меъёрҳои қонунгузорӣ ва шунидани таклифу пешниҳодҳо доир ба фаъолияти мақомоти корҳои дохилиро дар бар гирифт. рӯзи 20 июн дар доираи нақша чорабиниҳои раёсати Вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд бахшида ба соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли 2024 сардори раёсати мазкур полковники милитсия Маҳмад Сафар Пирзода бо доираи васеъи сокинони шаҳри Конибодом мулоқот анҷом дод. чорабинии маърифатӣ дар маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом бо иштироки раиси шаҳр Абдусалом Тухтасунзода ва ҳайати роҳбарикунандаи дастгоҳи марказии раёсати Вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд баргузор гашт. ҳадафи вохӯрии судманд ба маълумоти шаҳрвандон расонидани нуқтаҳои муҳим ва дастурии мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо намояндагони ҷомеа ва ходимони дини кишвар аз санаи 9 март, намояндагони аҳли илм ва маорифи кишвар аз санаи 30 майи соли равон асос ёфта ҳамзамон вобаста ба меъёрҳои қонунгузорӣ, риояи маданияти шаҳрдорӣ, пешгирӣ аз хурофоту бегонапарастӣ, бедор намуд
намудани масъулияти ватандӯстӣ ва таваҷҷӯҳ ба тарбияи насли наврасро фаро гирифт. Илова бар ин, қабули муроҷиати шаҳрвандон ва шунидани таклифу пешниҳодҳо доир ба фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ мақсади дигари чорабиниро дар бар мегирифт. Дар маърузаи сардори раёсат вазъи оперативии криминогении минтақа бо таҳлил ва вазифагузориҳои мушаххас таъкид рафт. гуфта шуд ки танҳо дар сарҷамъӣ ва кӯшишу талош баҳри ободию созандагӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, муборизаи беамон бар зидди ҷинояткорӣ, бурдани корҳои тарғиботӣ, хусусияти худшиносиву ватандӯстӣ ва тарзи ҳаёти солим дошта, расидан ба қуллаи пешрафту тараққиёт имконпазир аст. зеро низоми давлатдорӣ замоне бо маром пеш меравад ки дар ҷомеа қонуну тартибот ҷорӣ бошад. решакан кардани унсурҳои ҷиноятӣ ва кирдорҳои зидди ҷамъиятиву зидди ахлоқӣ, пешгирӣ аз иғвою дастисабозиҳои моҷароҷӯёна имрӯзҳо набояд танҳо вазифаи мақомотҳои салоҳиятдори давлатӣ ва ҳифзи ҳуқуқ бошад, балки фаъолнокии аҳли ҷомеа ва иштироки шаҳрвандон дар чорабиниҳои маърифативу пешгирикунанда имконият медиҳад ки кафолати бехатарии шаҳрвандон дар ватани маҳбубамон доимиву устувор гардидад. танҳо некуаҳволӣ ва ҳаёти осоиштаву босубот ки моро ҷониби пешрафту тараққиёт мебарад, дар зеҳни мардум ҷой гирад. маърузатчиён аз сокинони касбу кори гуногуни 6 ҷамоати деҳот ва маркази маъмурии шаҳри Конибодом даъват намуданд ки дар татбиқи барномаҳои давлатӣ ва роҳнамоии шаҳрвандон ба амалҳои солеҳу созанда, пешгирӣ аз паҳншавии ҳар гуна овозаҳо вобаста ба вазъи ҷамъияти сиёсӣ ва криминогении шаҳри Конибодом бетараф набошанд. дар хотима иштирокчиёни вохӯрӣ омодагии худро барои иҷрои дастурҳои додашуда иброз доштанд. бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ, кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои кӯдакони имконияти маҳдуд дошта чорабинии фарҳангӣ ташкил намуданд. чорабинии тарғибкунандаи осоиштагиву якдилӣ бори дигар имконият фароҳам овард ки кӯдакони имконияташон маҳдуд худро узви комилҳуқуқ ва ҷудонашавандаи ҷомеа эҳсос намоянд. бо ташаббуси роҳбарияти шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва ҷалби ҷавонони фаъоли гурӯҳи авангарди ноҳия ба муносибати рӯзи ваҳдати миллӣ, санаи таърихие ки сарҷамъии миллат ва низоми давлатдории навини Тоҷикистони соҳиб истиқлол ба сӯи ояндаи дурахшон гузошта шудааст, барои кӯдакони имконияташон маҳдуд дар қасри фарҳанги ноҳия фазои идона ташкил карда шуд. чорабинии фарҳангии тарғибкунандаи осоиштагиву якдилӣ бори дигар имконият фароҳам овард ки кӯдакони имконияташон маҳдуд худро узви комилҳуқуқ ва ҷудонашавандаи ҷомеа эҳсос намоянд. дар оғоз сардори шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, полковники милитсия Илҳомиддин Вализода бо сухани табрикотӣ баромад намуда оид ба мавқеи ваҳдату ягонагӣ, ғамхории ҳукумати мамлакат нисбат ба ятимон ва кӯдакони имконияташон маҳдуд, дастоварду навгониҳои даврони соҳибистиқлолӣ ба ҳозирин маълумот дод. таъкид карда шуд ки ҳайати шахсии мақомоти корҳои дохилӣ баҳри дар амал татбиқ намудани сиёсати сулҳҷӯёна ва инсондӯстонаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯшиш менамоянд дар баробари таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ тарзи ҳаёти солимро тарғиб намуда, дар замири наврасону ҷавонон ватандӯстӣ ва худшиносии миллиро бедор намоянд. ҳамзамон бетараф набудан ба тақдири афроди имконияти маҳдуд дошта, камбизоату эҳтиёҷманд яке аз самтҳои сиёсати иҷтимоии давлат мебошад ки милитсия низ ҳиссагузорӣ менамояд. дигар маърузатчиён аз ҷумла намояндагони ҷавонони фаъол ва раёсати маорифи ноҳия дар мавзӯи ваҳдату ягонагӣ ва мавқеи сарнавиштсози он дар низоми давлатдории ҷумҳурии Тоҷикистон изҳороти ватанхоҳона иброз дошта, бори дигар аҳли нишастро ба дӯстиву рафоқат дар амал ва ҷаҳду талоши ободкорӣ талқин намуданд. дар идомаи чорабинӣ роҳбарияти милитсияи ноҳия нафаронеро бо сипоснома ва ифтихорнома қадршиносӣ намуд ки пайваста қарзи ҷамъиятӣ ва кӯмаку ёрии худро ҷиҳати муҳофизати тартиботи ҷамъиятӣ ё мубориза бар зидди ҷинояткорӣ адо мекунанд. ҷавонони фаъол, омӯзгорон, донишҷӯён ва хонандагон аз зумраи нафароне буданд ки фаъолияташон ба нафъи осоиштагӣ қобили таваҷҷӯҳи милитсия қарор ва ҳавасманд карда шуданд. ҳамзамон кӯмаки якдафаинаи пулӣ ба кӯдакони имконияти маҳдуд дошта расонида шуда, дар хотима ба хотири болидарӯҳии онҳо барномаи фарҳангӣ намоиш дода шуд. дар фазои идонаи чорабинӣ арзиши олӣ доштани ваҳдату ягонагӣ ва осоиштагӣ эҳсос мегардид, зеро дар чеҳраи ҳар кадоме аз иштирокчиён хуррамию шодӣ ҳувайдо ва хушбин будан ба оянда дида мешуд.
идомаи барнома нақши бонувон дар татбиқи барномаҳои давлатӣ таҳти ҳамин унвон шӯрои занони мақомоти корҳои дохилии вилоятии суғд мизи мудаввар доир намуд. гуфта шуд ки дар соли маърифати ҳуқуқӣ кормандзанони милитсия низ дар тарбияи ҳуқуқи шаҳрвандон бояд ҳиссагузор бошанд. аъзоёни шӯрои занони раёсати вазорати корҳои дохилии вилоятии суғд бо ташкили мизи мудаввар масъалаҳои марбут ба фаъолияти занон дар мақомоти корҳои дохилиро баррасӣ намуданд. дар ҷаласаи кории муовини сардори раёсат подполковники милитсия содиқзода ҳотамшо ҷаббор иштирок ва суханронӣ намуд. гуфта шуд ки саҳми занони мақомоти корҳои дохилӣ дар таъмини тартиботи ҳуқуқӣ дар рафти чорабиниҳо пешгирӣ ва ошкорнамоии кирдорҳои баҷомеъ хафнок бурдани корҳои тарғиботии тарбиявӣ бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон ва дигар иқдомоти созанда ба нафъи ҷомеа назаррас мебошад. ба рӯзҳои таҷлил аз санаи тақдирсози рӯзи ваҳдати миллӣ рост омадани ҷаласаро роҳбари шӯрои занони мақомоти милитсияи вилоятии суғд подполковники милитсия муҳиба азимзода фолинек баҳри амалисозии корҳои нақшавӣ унвон кард ва вобаста ба дастгирию имтиёзҳои ба ҳаёту фаъолияти занон нигаронидашудаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба аъзоёни шӯро маълумот дод. баланд бардоштани мақоми зан модар дар мақомоти маъмурӣ идоракунӣ, фароҳамсозии шароити таҳсил ва кор дар сохторҳои муҳими давлатӣ барои занон намунаи олии эҳтиром ба зан модар мебошад. нишонаи боварӣ ба истеъдод ва коргузории ҷинси латиф боз дар он таҷассум меёбад ки имрӯзҳо зани тоҷик дар сохторҳои қудратӣ аз ҷумла мақомоти корҳои дохилӣ дар паҳлӯи мардон истода сарбаландона дар самтҳои оперативию тафтишотӣ, криминалистӣ, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва дигар хизматҳо фаъолият мебарад. дар соли маърифати ҳуқуқӣ ҳиссагузорӣ дар тарбияи ҳуқуқи шаҳрвандон, роҳнамоии ватандӯстона ва масъулиятшиносии ҷавонон, кор дар самти муноқиша ва хушунати оилавӣ аз мавзӯъҳои дигари мавриди таваҷҷӯҳ буд ки аз ҷониби шӯрои занони раёсати вазорати корҳои дохилии вилоятии суғд баррасӣ гардид. инҷо расидем ба интиҳои барнома. бори дигар таъкид менамоем ки қонуншиканӣ дар кадом намуде ки набошад ба раванди муносибатҳои ҷамъиятӣ халал эҷод намуда ба ноадолативу бетартибӣ замина мегузорад. аз ин хотир риояи қонуну тартибот барои ҳар нафар бояд одат бошад. то дидори навбати хайр.